салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархтиҷӣ. дар навори имрӯзаи мо дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ, ҳатман зангулаш қатӣ обуна шавиду я лайк қатӣ дастгирӣ кунед. нархои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат. дуруду паёми мо висоли шумо бошад, ҳамватанони азизу меҳрубонам. бале, нафас нафас дар кинори шумо ҳастем. қисми сеюми барномаи мо аст. аз шабакаи овозадори Нархтиҷӣ пешкаши шумо мегардонем. дӯстони азиз, дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ қарор дорем ва хостем қисми сеюми барномаро махсусан аз анамин ноҳия пешкаши шумо гардонем. азизони дил, бо мо бошед. хуб дӯстони азиз, чӣ тавре гуфтем, мо дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ қарор дорем ва имрӯз баҳри шумо қисми се ва сеюм лесенсаро аз анамин ноҳия ба шумо намоиш метем, зеро ки анамин лесенса беҳтарин барои ман ва барои анамин соҳибхона писанд омад. дар ин ҷо дӯстони азиз, хеле кори мақсад меҳнати зиёдатӣ мехост ва мо хостем анаминро пешкаш шумо намоем ва мехоҳем ки ҳолати пешинаи анамин хонаро бинем ки дар кадом ҳолат қарор дошт ва баъдан ба боло мерем. хуб дӯстони азиз, анамин чизе ки шумо мебинед бо ном ограждени, дар ин ҷо дӯстони азиз мо хостем ки мақсад баляска вай кунем, вале соҳиби хона ба мо тариқи ватсап аз интернет ба мо яъне рӯй кард, гуфт ки агар имконияташ бошад мана мисли анамин кунед ва ин чиз ба мо ҳам писанд омад, зеро ки дӯстони азиз худман бори аввал анамин чиза сохтум ва ба соҳиби хонаам писанд омад. ва дӯстони азиз, анамин зарҳале ки шумо мебинед, анамин ҳозир мақсад муд шудааст барои мардуми тоҷикӣ, яъне бронза мегем мо, анамин аст ва баляско ҳам худи шумо дида истодаед ки мо аз рӯи дарош барои шумо намоиш метем ки аз рӯи дарош гирифтем, анамин чизо аз рӯи дарош гирифтем ва беҳтарин аст дӯстони азиз, беҳтарин аст, ба ман писанд омад, ба соҳиби хона писанд омад ва барои шумо дӯстони азиз ҳамеро гуфтаниам ки тарзи ороиши хонам ба мо писанд омад, зеро ки устои маҳаллӣ аз анамин маҳалла аст. ман дар як чи бисёр хурсанд ҳастам бародаро ки ҳар хонае ки мо мерем махсусан устое ки яъне анамин хонаро таъмин мекунанд ҳамаш аз анамин маҳаллаҳо ҳастанд, аз ин маҳаллаҳое ки мақсад наздик анамин ба хона ҳастанд, бо тариқи шиносу хешу табор анамин хонаҳоро ҳам ремонт мекунанд ва леснисаи мо ҳам бад нест. мо хурсанд ҳастем ки соҳиби хона хеле ба мо миннатдорӣ кард ва баҳри муҳоҷирбачаҳо дӯстони азиз, шоҳсутуни анамин хона, модаркалони анамин хона, барои шумо инсоное ки дар комментария дӯстон суханои хуб навистед ва барои он нафароне ки ба мо занг мезанед, анамин рӯз баҳри шумо як дуое ки модаре ки ба синни 90 рафтааст, барои шумо дӯстон як дуои нек метиҳад ва баъдан давом метиҳем барномаро. хуб дӯстони азиз, чӣ тавре гуфтем, мо баҳри шумо, баҳри ғарибачаҳо як дуои модарона мекунем ва имрӯз
шостуни анамин хона модаркалони анамин хона барои шумо ғарибо баҳри канали нархтиҷӣ дӯстони азиз як дуо барои ғарибо барои инсоное ки дар комментария суханҳои хуб навистиянд ва модаре ки имрӯз баҳри шумо дуо метиҳад яъне пас модари азиз баҳри ғарибо ва баҳри тамоми мардуми тоҷикистон як дуои нек вақтона хош тантон саат парвардигор нигаҳбонтон шава худо ҳар касе дар ҳамин ғарибия усуншона овод кана вақтшона хуш кана таншона саат кана парвардигор шумода нигаҳбон шава фарзанд ма худо лоиқи ин хона дидай парвардигор нигаҳбони шава қатӣ буда кош хушшав пир шава парвардигор доим хуҷаи хидр назараш кана омин аллоҳ акбар дӯстони азиз баҳри шумо ва баҳри тамоми канали нархтиҷӣ як лайки худро фаромӯш накунед.